дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри душанбе бинои нави маъмурии нозироти андози ноҳияи Синоро ифтитоҳ намуданд. дар майдони истиқлоли Душанбе табақи сабзаи Суманак гузошта шуд. иттифоқи занони Омск хостори ҳамкорӣ бо Тоҷикистон шуданд. дар сарҳади Тоҷикистону Ӯзбекистон ба сохтмони маркази тиҷоратию логистикии Андархон санги асос гузошта шуд. 23 соли зиндон барои куштори ҳамсар. дар шаҳри Панҷакент мусобиқаи байналмилалӣ баргузор гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои нави маъмурии нозироти андоз дар ноҳияи Синои шаҳри Душанберо мавриди истифода қарор доданд. иншооти навбунёд аз таххона ва 5 ошона иборат буда дар ошонаи якум толори хизматрасонӣ ба шаҳрвандон, андозсупорандагон ва маҷлисгоҳ бо 120 ҷойи нишаст ҷойгир аст. инчунин дар ошонаҳои болоӣ 2 маҷлисгоҳи дигар барои 100 нафар бойгонӣ ва дигар ҳуҷраҳои хизматрасонӣ сохта шудааст. бинои нозироти андоз дар ноҳияи Сино дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, дар он барои 110 нафар кормандони соҳа, шахсони воқеӣ, ҳуқуқӣ, соҳибкорони инфиродӣ ва андозсупорандагон шароити хуби кору хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст. дар бинои тоза бунёд 40 ҳуҷраи корӣ мавҷуд мебошад ки ҳар яки он бо мизу курсӣ ва таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз карда шудааст. инчунин соҳибкорон имкон пайдо намуданд ки бо истифода аз шабакаи интернет эъломияҳои худро ба тариқи электронӣ пешниҳод намоянд, санадҳои муқоисавӣ тартиб диҳанд, ҳисобварақаи худро аз назар гузаронанд, бо санадҳои меъёрии ҳуқуқии қонунгузории андоз ки дар сомонаи кумитаи андоз ҷойгир карда шуданд шинос шаванд. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар паҳлӯи муҷассамаи маҷмаи меъмории рамзи истиқлоли майдони истиқлоли пойтахт, рамзи баҳору Наврӯз, табақи сабзаи Суманак бо баландии 30 метр ва паҳнои 16 метр гузошта шуд. хабар медиҳад Амид Ховар. дар паҳлӯи табақи сабзаи Суманак дигар ороишоти ба ин ҷашн хос гузошта шуда, дар атрофи он дарахтони гуногуни пургул, сабадҳои гулҳои рангоранг ва дигар ороишоти наврӯзӣ насб карда шуданд. навиштаҷоти Наврӯз муборак ба ин макон шукӯҳи дигар бахшидааст. ёдовар мешавем ки соли 2019 дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рамзи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва соли нави миллӣ тасдиқ гардид. рамзи мазкур арчамонанд буда аз 7 қабат иборат аст. ҳамаи табақҳо аз давраҳо иборат буда мазмуни гардиши фалак ва коинотро ифода менамояд. ҳар давра бо нақшу нигори миллӣ ороиш дода шудааст. дар гирдогирди табақҳо гулдозиҳои гуногун ва дар табақи охирини Суманак гули наврӯзӣ чун нишонаи эҳёи табиат гузошта шудааст. иттиҳоди занони Омск барои ҳамкорӣ бо Тоҷикистон тайёр аст, гуфт раиси вилояти он Тамара Синишникова. ӯ таъкид намуд ки субот ва рушди вилояти Омск мустақиман аз муносибатҳои хуб андешида шуда ва аз ҷиҳати стратегӣ на танҳо бо дигар минтақаҳои Федератсияи Русия, балки бо кишварҳои ҳамсоя вобаста аст. вилояти мо ба ҳамкории дӯстона манфиатдор аст, зеро таъсиси корхонаҳои муштарак ба рушди тиҷорати Омск мусоидат мекунад, гуфт ӯ дар шарҳи сафари кории губернатори вилоят Александр Бурков ба шаҳри Душанбе. ба гуфтаи ӯ сокинони оддии Омск ба афзоиши интиқоли мустақими сабзавоту мева аз Тоҷикистон таваҷҷӯҳ дорад. Тоҷикистон чанд сол боз шарики иқтисодии минтақаи мост. соли гузашта гардиши мол миёни вилояти Омск ва ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 4 баробар афзудааст, қайд кард Синишникова. ӯ инчунин таъкид кард ки мустаҳкам шудани робитаҳои иқтисодию фарҳангӣ байни миллатҳо ба пешрафти вилояти Омск таъсири мусбат мерасонад. дар сарҳади Тоҷикистону Ӯзбекистон ба сохтмони маркази тиҷоратию логистикии Андархон санги асос гузошта шуд.
ҳайати вилояти суғд бо роҳбарии раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода ба вилояти фарғонаи ҷумҳурии ӯзбекистон сафар карда дар маросими оғози сохтмони маркази тиҷоратию логистикии Андархон иштирок намуд. дар маросими оғози корҳои сохтмони раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода ҳокими вилояти Фарғона Хайрулло Бозоров, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдуҷаббор Раҳмонзода, соҳибкорону тоҷирони вилоятҳо иштирок намуданд. зимни суханрони раисони вилоятҳо аз таҳкими муносибатҳои иқтисодӣ ва дӯстона изҳори қаноатмандӣ намуда, онро самараи сиёсати пешгирифтаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев арзёбӣ карданд. роҳбарони вилоятҳо ҳамзамон фарорасии Наврӯзи байналмилалиро ба халқҳои тоҷику ӯзбек табрик гуфта, изҳори боварӣ намуданд ки маркази тиҷоратию логистикии Андархон дар афзоиши мубодилаи молу маҳсулот мусоидат менамояд. додгоҳи вилояти суғд Ҳайдар Ҳайдаров як сокини ҷамоати деҳоти саразми шаҳри Панҷакентро бо иттиҳоми куштори ҳамсараш гунаҳкор дониста барои 23 сол аз озодӣ маҳрум кардааст. додгоҳ ӯро бо моддаи 104 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне куштор гунаҳкор донистааст. дар ҳукми додгоҳ гуфта мешавад ки Ҳайдар Ҳайдарови 43 сола 14 сол қабл бо Бунафша Сидиқова оила барпо карда соҳиби як фарзанд ҳам будааст. сабаби куштори ҳамсар бемории Ҳайдар Ҳайдаров гуфта мешавад. зикр мегардад ки Ҳайдар Ҳайдаров ба бемории илтиҳоби ғадуди роҳи пешобдон гирифтор шуда наворҳои гуногуни тарзи табобатро дар телефони худ сабт намудааст. соли 2020 телефонашро ба хоҳари ҳамсараш барои истифодаи муваққатӣ додааст. баъди ба хотираш омадани наворҳои маҳрамона телефонро бозпас гирифтааст ва минбаъд аз ҳамсараш гумонбар шудааст ки гӯё ӯ ҳаёти шахсӣ ва бемории ӯро ба хешовандонаш нақл кардаву наворҳоро ба ҳама паҳн кардааст, гуфта мешавад дар ҳукми додгоҳ. ҳамин тавр Ҳайдар Ҳайдаров пайваста бо ҳамсари худ муноқиша карда ӯро латокӯб мекардааст. санаи 27 октябри соли 2022 дар пайи чунин як муноқишаи оилавӣ Ҳайдаров ҳамсарашро бо бераҳмии махсус бо истифода аз корди хоҷагӣ ва болға ба қатл расонидааст, зикр мегардад дар ҳукми додгоҳ. дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат бо дастури асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди варзиш ба он ҷалб намудани ҷавонон ҷойгоҳи хоса дорад. дар ҳамин замина бо роҳнамоии муовини аввали раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода тибқи низомномаи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти суғд бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва сарпарастии кишоварзи варзида Самад Самадов бахшида ба иди байналмилалии Наврӯз мусобиқаи кушод оид ба пауэрлифтинг баргузор гардид. давоми 2 рӯз варзишгарон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Афғонистон, шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Ҳисор ва Панҷакент аз рӯи 10 дараҷаи ин намуди варзиш байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. дар ҷанбаси мусобиқа муовини раиси шаҳр Санъат Тоҳирзода аз номи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба ташкилкунандагони мусобиқа ва варзишгарон барои иштироки фаъолона изҳори сипос намуд ва ба ғолибон ҷом, сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва мукофотҳои сарпарасти мусобиқа тақдим карда шуд. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.